ассалому алайкум дӯстони азиз, апа хӯро модарои меҳрубон. мехоҳем ки ба граница пересикат кунем, аммо намедонем ки ба кадом ширкат муроҷиат кунем. ман ба шумо тавсия метавонам як ширкати беҳтарин, ширкати Акаи маъруф. тӯли чанд сол мешавад ки бо мардум кор ва фаъолият кардестем. метавонед ки ҳар рӯз занг занед, ҳар рӯз рейс ҳастед. агар ки документҳои шумо тамом шуда бошад ва наметавонед аз хона берун ромада, ягон мушкилие нест. занг мезанед ба ширкати Акаи маъруф, рафта айтаи дари хонатон гирифта соқу саломат ба хости Аллоҳи меҳрубон бурда миёрам. Москва, под Москва занг бизанед, ҳар рӯз рейс ҳастад. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. роҳи сафед. муҳоҷирони азиз, дар Русия ҳатман қонунҳоро риоя кунед. ҳуҷҷатҳоятонро тахт намоед ва бетарсу ҳарос шердилона кор кунед. агар шумо аз сарҳад гузаштан хоҳед, пас ширкати бовариноки маъруф ба шумо ба таври олӣ хизмат мерасонад. ширкати маъруф тӯли солҳо бо гузарондани муҳоҷирон аз сарҳади Қазоқистон машғул буда, то ҳол аз муштариён танҳо раҳмату миннатдорӣ шунидааст. мо ҳамин компания Акаи маъруф қати навай граница омадем. мошинои хуб ба граница да нашо документотон қай худо шумо шиносо донан ёрдам мекунад тона. ай муроҷиат кунед. бо раҳмат мегӯед Акаи маъруф раҳмат гап нест, раҳмат калом. гирифтем номрои Акаи маъруфа, рафтем, мошиношон 100% мошинай бурдан мона, овардан мона, документ надоштим ҳеҷ нама. утерини паспорт буд, паспорт май пасодифа гирифтем, бурдан как нада ҳамаи ҷоишда гузарондан, гардондан, овардан. ина мошиношон братано, мошинои намарка ҳамаш 100%, ягон ҷо ягон проблем шидагӣ неста. бе документ ҳам бошен ҳаллш мекунад. ай мошина фромада хичон ҳал мекунанд, ҳама кортон 100% мерен меоед. ина мо фромадем, гаштем омадем, иншоалло ина расидем. ина мошин бачаҳо мошин баронош ҳамин номрои Акаи маъруфа гирифтем, занг задем, хайр рафтем, омадем. мардак боре ҳам беҳад инсони хуб, инсони дарах чахчах карда рафтем, гаштем, омадем. бо абети бепул банимихидо шашлик пашлик шиқатиштем, задем инака хестем, шикамбак мисарад парвардигор беҳол шакна доимо далавош ханда бошава, сарбланд бошава. Аллоҳу акбар. занг бизанен, гап занен, рафтани боше мақсад бурен бе соқу саломат. аввал охираш худо соқу саломат мебарам меёрам. бар ивази 7500 рубл ширкати маъруф мушкилоти гаӣ, таможнӣ, бурда оварданро ба дӯши худ мегирад. ба ғайр аз ҳамин 7500 рубл шумо ҳеҷ гуна хароҷот намекунед.